Салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадед ба канали Азам блог. Ба ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоро ки гузара дӯстон ба фикри худтон уже угодат кардед ки дар кадом темай. Видеоро ки имрӯза дӯстон дар бораи ҷиноай. Марҳамат дӯстон, касе ки аз ҳамин ролик бо мегӯм ки наметарсад, аз худаш бовари комил дорад, баъд тамошо кунад ва баъдан дар комментария ягон гапи ҳархел нанависад. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, сар мекунем. Рафтем. аз Хитой то ба мо хабарҳои хелон аҷоиб ва тарснок омад дар бораи ҷину аҷина ва париҳо. қариб ҳамаи японцо ба будани ҷин ё аҷина боварӣ доранд. ин видео дар спални ба навор гирифта шудааст. ин шахс худаш мегӯяд ки шабҳо дар таги дивани ман касе ё ин ки чизе меҷунбид. ин шахс якчанд маротиба ба таги ҷойгаи худ нигоҳ мекунад, лекин чизеро намебинад. ва ин шахс гуфт: ман дар ин ҷо камера мемонам ва мебинам ки чӣ гап аст. ва ин шахс ин камераро монд ва бинед ки дар камера чӣ афтод. ин шахс баъд аз тамошо кардани ин видео хонаашро аз тарси хелҳом зиёд ба савдо мегузорад. дар ин видео бошад дӯстон, як зан духтари худашро пеш аз ба мактаб рафтанаш дар камера ба навор мегирифт. лекин баъд аз якчанд лаҳза ин духтар дасташро ба дигар тараф мегардонад ва ба синни модараш мегӯяд ки дар қафои ту як мард аст. лекин ин зан медонист ки дар хонаи ӯ ба ғайр аз ӯ ва духтараш дигар касе нест. лекин вақте ки камераро ба он тараф мегардонад, бинед ки дар камера чӣ меафтад. ин видеоро бошад дӯстон, чӣ қадр ки мо дида истодем, дар Япония дар як хона ба навор гирифта шудааст. дар ин ҷо бинед дӯстон ки аз ҳеҷ ҷой як соя ба мисли одам пайдо мешавад, якчанд қадам оҳиста меравад ва нобуд мешавад. соҳиби ин хона мегӯяд ки вақтҳои зиёд шудааст ки ман дар ин хона шабҳо овози пои одам, тақтақи деворҳо ва шикастани посудаҳо ҳаст. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. ба канал обуна шуда зангочаро пахш намоед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.